давоми 3 рӯзи баргузории намоишгоҳи байналмилалии сайёҳии душанбе 2025 субъектҳои хизматрасонии сайёҳии тоҷикистон бахусус шаҳри Душанбе инчунин бародаршаҳрҳо ва шаҳрҳои шарики он маҳсулот ва хизматрасониҳояшонро муаррифӣ намуданд. намоишгоҳҳои байналмилалии сайёҳӣ ки дар доираи нахустин форуми муштараки сармоягузории ҷаҳонии сайёҳӣ дар шаҳри Душанбе ҷараён гирифт, на танҳо равзанаи пешниҳоди маҳсулоти миллии сайёҳӣ буд, балки яке аз абзорҳои муҳими рушди соҳа арзёбӣ мешавад. зимни маросими пӯшидашавӣ иштирокчиёни фаъол бо сипосномаҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе қадрдонӣ карда шуданд. намоишгоҳи байналмилалии сайёҳии Душанбе 2025 ки тӯли 3 рӯз дар маркази намоишгоҳи шаҳри Душанбе баргузор шуд ҷамъбаст гардид. дар рӯзи охири чорабинӣ мулоқоту гуфтугӯҳои судманди ширкатҳои сайёҳии ватанӣ бо ҳамсоёни хориҷии худ табодули таҷриба ва тақвияти ҳамкориҳо дар ин арса мубодилаи афкор сурат гирифт. ҳамзамон дар ҳошияи маросими пӯшидашавии намоишгоҳ муаррифии таомҳои миллии тоҷикӣ ва мусобиқаҳои шавқовар баргузор карда шуд. ҳамин тариқ иштирокчиёни фаъоли чорабинӣ ва дигар шарикони ҳамкор дар фазои тантанавӣ бо сипоснома ва дигар тӯҳфаҳо қадрдонӣ карда шуданд. ёдовар мешавем ки дар намоишгоҳи мазкур зиёда аз 200 субъекти хизматрасонии соҳаи сайёҳии Тоҷикистон, кишварҳои хориҷӣ ва зиёда аз 400 меҳмон аз давлатҳои дуру наздик иштирок намуданд. дар маросими пӯшидашавии намоишгоҳ роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва роҳбарону масъулини дигар вазорату идораҳои марбута иштирок намуданд. мақсад аз баргузории намоишгоҳи байналмилалии сайёҳии Душанбе 2025 рушди соҳаи сайёҳӣ, ташкили бозори сайёҳии минтақа дар шаҳри Душанбе, муаррифии иқтидори бои табиӣ, сайёҳию фарҳангӣ ва табобатию солимгардонии мамлакат, омӯзиши таҷрибаи пешқадам, ҷалби сармоягузории мустақими хориҷӣ, татбиқи лоиҳаҳои сайёҳӣ, таҳкими ҳамкории соҳавӣ ва бародаршаҳрӣ, рушди шарикӣ бо субъектҳои хизматрасонии сайёҳӣ ва дар ин замина таҳияи стратегияҳои муштараки сайёҳӣ арзёбӣ карда шуд. давоми 3 рӯзи баргузории намоишгоҳ субъектҳои хизматрасонии сайёҳии Тоҷикистон бахусус шаҳри Душанбе инчунин бародаршаҳрҳо ва шаҳрҳои шарикии он аз қабили ширкатҳои сайёҳӣ, ҳавопаймоӣ, хизматрасонии нақлиётӣ, меҳмонхонаю тарабхонаҳо, муассисаҳои табобатию солимгардонӣ, фарҳангию таърихӣ ва фароғатии маҳсулот ва хизматрасониҳояшонро муаррифӣ намуданд. راهنمایی سامان تراول اومدیم و جا داره که ازشون هم تشکر کنم که خیلی به ما کمک کردن، همکاری کردن، مخصوصا همکاران و دستیاران ایشان با ما خیلی همکاری کردن. من از اینجا ازشون تشکر میکنم و از مهمان نوازی، دوستی، صداقت، رفاقت و یک رنگی و خلوص همه مردم تاجیکستان هم من واقعا سپاسگزارم و خیلی ممنونم. O'zbekiston 4 ta viloyatda omadagi Xorazm, Samarqand, Buxara и Surxondaryo. Inobayan juda ham ma'qul shud и туроператору omadagi, что qatnash qadam va мультар B2B KSM. Мы представляем компанию туристическую, которая находится в Дубае. Мы решили посетить эту выставку, чтобы предоставить, познакомиться, заключить договора. Спасибо этому мероприятию. пас аз намоишгоҳи дуюми DIT дар назар аст ки соли 2026 таваҷҷӯҳи ҷаҳонгардон ба Тоҷикистон ба сифати самти сайёҳӣ зиёд хоҳад гардид. DIT 2025 барои ширкатҳои сайёҳии маҳаллӣ ин равзана ба ҷаҳони байналмилалии сайёҳӣ имконияти хуб барои муаррифии худ, пайдо кардани шарикон ва таҳкими асоси рушди оянда мебошад.